дӯстон салому дуруди бепоёни бари шумо. Бардори азиз, имрӯз 21 декабри соли 2025 як хона ва барои замистонгузаронии шумо ҳам хонаи арзон ва ҳам ҳезум реклама кардаем. мақсади видео аю иборатае ки дар ҳақиқат мо ғами шуморо мехӯрем. шумо бардоро моро ғамхӯрӣ кунен, ҳатман обуна шавен ва лайкора бизанед дар канали мо. хона қимат нест. хона бо нархнавоҳои арзон. як дона хона ҳаст, боз ҳезум. Бардоро агар ки шумо бихоҳед ман именои хонаи шуморо, танҳо хонаи тирайнам бародар, як реклама бихоҳед бикунам, агар ҳама тамошобино хонаи шуморо мебинанд, бас хеле обши дигар реклама бардоро мехоҳам ки кам кунам. ҳатман муроҷиат кунед дар WhatsApp бардоро азиз. акнун бинед бардоро. ана ин квартираи бениҳоят арзонак айни ҳол дар ноҳияи Файзобод аст. дар ноҳияи Файзобод инам хеле люкс квартира агар шумо дар кор бошад, дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ. як комната 30 квадрат дорад. 30 квадрат ам бардоро нормалия. бардоро аки ҳамсоя даволо хеле ба инструмент кор кесаст, овозиш меояд, хайма аки дом даем. ана 165,000 сомонӣ. инами ҳолат нефесестани. ҳолатш дида истодаем ки бардоро бад нест. хона бениҳоят зебо. шарт шароит барои зиндагӣ кардан муҳайё карда шудааст бардоро. обу свет доимӣ. ана ки ниё кунед. ай треза бардорҷона хеле тамошо мекунед. шаҳр намоён мешавад. чӣ хел ҷои зур, чӣ хел ҷои зебо. Файзобод бениҳоят ҷои зур бардоро. марҳамат, касе харидор боша, агар рақамҳои 200 60 67 68 ё ин ки 203 92 68 68 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ якада марҳамат занг бизанед. аптек садик наздикишда. ремонт хай хонаро дестем ки бардоро ҷуно, хона ремонт дора. мамоният нест яъне. дим элон. бача, барфи якмам зада, ту ҳолиам ҳезум надорӣ. барфи якм зад бардорҷон, ҳезум ҳолиам ту надорӣ. ина марҳамат, касе ки харидор бошад, агар дар ноҳияи Кушоиниён аст, ҳезуми қоқ барои алов кардан. акамон ҳозираш дар Россия дай. Не ки ана фарзандаш дар ҳамҷа ки ҳаст, ҳамин рақамода бардорҷонон муроҷиат кунед. 784 11 74 74. WhatsApp ва ҳам дастӣ яка марҳамат метавонед ки шумо ин ҳол занг бизанед. аки ҷада камш нишон додагиай бардоро ҳова не ки бо дорад охир. дар ноҳияи Кушониён, дар деҳаи Ваҳдат фаромӯш накунед. харидорҳо, касе ки ҳезум дар кор бошад, агар занг зем бо нархи арзон насиб бошад, рафта аз хонаш харидор кунед. бардоро каротки видео мақсади гап олӣ мешавад, яъне ҳатман обуна шудан лайк фаромӯш намекунед. инам хеле хоҳем ки ман танҳо хонаи шумо реклама кунам дар як навори худам ки ҳамаи тамошобино бинанд. метавонед ки дар ҳамин WhatsApp мо муроҷиат кунед. WhatsApp аст, дастӣ аст бардоро, Telegram имо, ҳамаш дами аст. ташаккур, бо ман будед. навора тамошо кардем дӯстон, қадр кардем аз ин миннатдор. то наварҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон бахдо дӯстон.